Апай Шаҳлоҷон. Ҷони апа. Ай ҳамда пайғамбари зеботарин кӣ буд? Юсуф алайҳиссалом, ки зебогии ӯ ҳатто дар Қуръон ҳам гуфта шудааст. Пайғамбари ай ҳамда ба сабр кӣ буд? Аюб алайҳиссалом, ки новобаста ба имтиҳоноташ ҳеҷ гоҳ норозигӣ баён накард. Ки аввал масҷидда сохт? Иброҳим алайҳиссалом ва Исмоил алайҳиссалом. Онҳо бо амри Худо Каъбаро сохтанд. Кис аз ҳама умри зиёд дид? Нӯҳ алайҳиссалом, ки дар давоми 950 сол халқи худро ба роҳи ҳақ даъват кард. Ай ҳамда пайғамбари ҷавонтар кӣ буд? Яҳё алайҳиссалом. Ӯ ҳанӯз дар кӯдакӣ пайғамбар шуда буд. Кӣ мӯъҷизаи ҳаёта бисёр дошт? Мусо алайҳиссалом, ҷони апа, ки асояшро метавонист ба мор табдил диҳад, уқёнусро ду қисм бикунад. Овози ай ҳамда хушрӯ кӣ дошт? Довуд алайҳиссалом. Апаҷон, а меҳрубонтарин пайғамбар кӣ буд? Эҳ, ҷони апа, меҳрубонтарин пайғамбар ин Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам буд, раҳматан лил аламин, барои тамоми оламиён раҳмат буду ҳаст.